салом дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам омода намудани пироги гӯштиро барои шумо пешниҳод карда бошам. Чӣ гуна дидед, барои мо 450-500 грамм орд, камтарак намак, як пачка сливочни масла, 200 мл кефир, як пачка разрыхлитель. Ҳамаашро хуб омехта карда як тестаи мулоимак мешӯрем. То тестамон омода шуда, начинкаашро дӯстони азиз ман бо гӯшти мурғ омода кардам. яъне ҳамаи маҳсулотро чоркунҷа реза мекунем: картошка, пиёз, камтарак капуст ва гӯшти мурғро бо шакли чоркунҷа реза мекунем. мувофиқи таб, яъне тезаку шӯраку камтарак зелен ва камтараки дигар равғанро яъне ҳамроҳ карда начинкаро омода мекунем. Чӣ гуна дидед, тестро ба ду қисм тақсим мекунем. аввалинашро анамихел тунук карда дар лист мемонем, камтарак бо вилка сурох мекунем. баъдан начинкаро аз болояш мерезем. дуюм қабати тестро тунук карда аз болои начинка яъне анамихел мемонем. лабояшро яъне маҳкам карда зардии тухм молида, яъне барои ороишаш бошад, бо кунҷут орум медиҳем. мегузорем дар ҳарорати 180 градус ба муддати 40-45 дақиқа, яъне пироги гӯштии мо омода мешавад. бо иштиёк бошед дӯстони азиз, моро ҳамроҳӣ намоед то наворҳои нав ба нав пешниҳоди шумо гардад.